Иёра диден духтаро? Мана 73 сомон инами органайзери фасон барои дона гирифтан. Диден чӣ хеле хушрӯ. 73 сомоне. хоҳен инами нархҳо кати ҳами пасудора харидорӣ кунен ё ки мебел, техника, либос, чизе ки хоҳен заказ кунен ай Хитой ё ки аз Турция ҳами духтаракда бинависен. Духтаро шумо да нишон метия ки чӣ хел шумо заказ кунен ай Хитой ё ки аз Турция. курси духтар тамоман фарқ мекуна. барои ин тамоми нозукиёша мефаҳмонатона. баъд то бор омада да дастон расидана. мисол шумо кати дар тамосай шуморо мефаҳмона чизеро намефаҳмен. беҳтарин инструктораи марҳамат бинависен бо шумо да мефаҳмона духтаро. аз Хитой сайтои 1688 Alipay да регистратсия кардана Taobao дигарора чӣ хел заказ мекунӣ бор аз дасти аввал бе посредник ҳам чизора мефаҳмона. кадом сайтҳо да чӣ хел борои зурай арзонай скидкай ҳамин чизора ҳамаша мефаҳмона духтаро. марамат чи аз Турция чи аз Хитой. марамат бинависен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен. инами ҳам қазура инами техника парачиститил меган бовар кунен. ҳозир ҳама барои кухниё амира гирифтестай 274 сомон будай диден Хитойда. марҳамат худ монда 500 сомон 600 сомонай метонен заказ кунен. метонен интернет магазин кушоен духтаро ё ки магазин ё ки духтаро барои хонатон арӯсако барои худтон ҳамаи чизе ки дар кораитона бо нархи арзон метонен заказ кунен. марамат нависен бо мефаҳмонантона. бинен духтарако чӣ хел куртаи фасон омадай дар 108 магазин. ино копия люксои 1600 сома куртаоянд. диден чӣ хел хушрӯ. марамат ҳам қафасон накай маъқултон мешава. акция рафтестай ҳозир дар ин нуқтаи савдо духтаро нархошон 450 буд 300 сомонӣ то рӯзи панҷшанбера акцияй 300 сомонӣ метонен харидорӣ кунен. дигар цветошам ҳастай ҳозир нишон метия бинен. бозори Корвона иҷа тарафи пажарка байни 3-ю 4-ум дарвоза духтаро ина расветкоша бинен байни 2-ю 3-ум дарвоза 108 магазин ряди магазинои шаги нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯ. 300 сомон расветкошам фасон хичонам фасон беҳад хушрӯ. духтаро пушаймон намешавен. мана аз акция ҳатман истифода бурда омада харидорӣ кунен. ҳами сета цветая савзаи сиёҳаи шоколадновия. хулас биёен духтаро. ира бинен духтаро иқа хушрӯай шанелкои новинкаи фасон омадагиай дар 108 магазин акция дафтидан. нигоҳ кунен 450 сомонай 4 та расветкаи хушрӯ дора. расветкош ҳастай размеро ҳаст. баъд пешакош намо логотипи шанел ҳамаш кори дасти рафтагиай 300 сомонӣ акция то рӯзи панҷшанбера. успед кунен духтарако ҳозир дигар цветошам нишон метиҳанд. метавонен биёен ай пеш бо бинен. марамат бинен чӣ хел хушрӯан ҳам сиёҳуш ҳамина шоколадновиш. я бор қафошам нишон тиҳен. ина бинен пуштчаманам хеле нигин дора. диден ҳам пешакаш ҳам пуштакашам хеле нигиндори хушрӯ. 300 сомон ай 450 сомон то рӯзи панҷшанбера акция рафтестай 300 сомонида метонен харидорӣ кунен. материалшда гап нест. размеро ҳамаи размеро ҳастай. бозори Корвон тарафи пажарка байни 2-ю 3-юм дарвоза 108 магазин ряди магазинои шаги кабутчам нишон тиҳен. свети кабутам дора духтаро зард кабут шоколаднови ва сиёҳ. манаи кабучам хушрӯай наворда наомадестай цвети худаш леки ай пеш фасони бадай духтаро. марамат метавонен дархост кунен дар равакак доставкатон мекунанд. доставка ҳам дохили Тоҷикистон да доранд ҳам ҳамаи шаҳрҳои Русияда доставка ҳастай. марамат 1200 сомона анамхе халатои бренди ламираж арзон шидагиай духтаро акция эълон кардагиянд. турецки тозая аз дигар намудошам аст нишон метиҳам. то рӯзи панҷшанбера ино 800 сомонӣ шидагиянд. на успед кунен бренди ламираж беҳад хушрӯ. мана турки тоза фасон нархошон 800 сомон то рӯзи ҷумъара. то рӯзи панҷшанбера рӯзи ҷумъа рӯзи истироҳати духтаро дар бозори Корвон. марамат метавонен биёен ай пеш бинен. омада натонед нависен доставкатон мекунанд. бозори Корвон тарафи пажарка байни 2-ю 3-юм дарвоза духтаро. марҳамат биёен 108 магазин ряди магазинои шаги.
анами королевский бархатои оригинала духтаро бисёриё интизор буданд ки кай акция мешава. Ина 1600 1700 буд ку ҳозир акция шидагай 1400 сомон ҷои пулгириш. Ино бархатои тоза турки бренди ламиражаи марҳамат метавонен биёен 1400 сомоним хушрӯай дига цветошам ҳастай дига цветошам нишон тен ҳамаи ваёш ҳаст духтаро размеро беҳад хушрӯ 1400 сомон то рӯзи панҷшанбера и акция давом дора. Бозори Корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза 108 магазин ряди магазинҳои шишагӣ нигоҳ кунед духтаро болора бинен чӣ хел цветои хушрӯшай мана бархатои дубайский ваи оригиналаш диден аҷоиб турецкий бренда анамхе ламираж бренди ламиражда омадаги анамхе куртои фасон марҳамат бинависен бо катихчон ҳам суҳбат шавен. Доставка ҳамаи ҷо доранд духтаро. Королевский бархат духтарако марҳамат дубайский королевский бархат каседа дар корай 4 донаш мондагай акция рафтестай нархошона 1300 сомон кардан 1600 сомонӣ будан 1300 сомонӣ кардагиан марҳамат вош ҳози дига гилан ҳози нишонтон мети марҳамат каседа дар корай духтаро метавонен дархост кунен мана сери мондагиай баданай кабуд мондагиай ва модель пуштагӣ хулас 1300 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза 108 магазин ряди магазинҳои шишагӣ. тамошобинони азиз дар анамхе шарфҳои фасони Дубай акция рафтестай нигоҳ кунен чихе хушрӯ акцияшон то рӯзи панҷшанбеай тамошобино ина амбре ҳастай манайхе бархатои хушрӯ ҳастай нархошон то рӯзи панҷшанбе 130 сомон ина кадомеша мегирен 130 сомонӣ ина касе ки омада наметона амбреора бинен чихе хушрӯай нависен хичон шумода доставка мекунанд. Бозори Корвон тарафи мана марҳамат нигоҳ кунед тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза айҷа 108 магазин интихоб хеле зиёдаи мана кадомеша мегирен 130 сомон ҳамаш дубайай. тора бинен духтаро тоза турецкиян бренди ламираж чанд та расветка омадагай ҳози акция рафтестай ино 1200 1100 кам набудан то рӯзи панҷшанбера акция эълон кардагиян 900 сомон марҳамат беҳад хушрӯан ҳози дига цветошам нишонтон метиҳам марҳамат бинен чанд та расветка дора иҷода ду фасонай мана 900 сомон кадомеша мегирен бренди ламираж турецки тоза 900 сомони. Бозори Корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза мешава духтаро 108 магазин ряди магазинҳои шишагӣ нигоҳ кунен материала бинен чихо хушрӯай хелеш маълумай охед турецки якта мегирен хеле мепӯшен ино на аймода мераванд на дигар хел мешава материал хулас беҳтаринай доставка ҳамаи ҷо доранд ҳам дохили Тоҷикистон ҳам ба шаҳрҳои Русия. 1200 сомона ипекои хушрӯ духтаро турецки фасоно акция рафтестай 900 сомон карданшона беҳад хушрӯчанд дига цветошам аст марҳамат турки каседа дар корай нависен доставкатон мекунанд ё ки биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза 108 магазин марҳамат ряди магазинҳои шишагӣ аз ин бо ина хеле цветои дигашам ҳаст ҳаминорам ҳамаша 1200 будан 900 сомонӣ шидагиан успед кунен духтаро ишаишта хушрӯай моделакои фасона арзон кардагиан и акция фақат то рӯзи панҷшанбеай аз фурсат истифода бурда духтаро ина биёен 900 сомонида ипек бигирен лекин агар омада наметонен бинависен хичон доставкатон мекунанд ҳам дар дохили Тоҷикистон доставка доранд ҳам дар ҳамаи шаҳрҳои Русия доставка ҳастай. анами ипеко духтаро 1500 сомон буд ман авор доштам бисёриё медонанд нигоҳ кунен ҳози акция рафтестай инора то рӯзи панҷшанбе 1100 сомонӣ кардагиан турецки ипекои фасони хушрӯ дига моделошам аст ҳози нишон метам нигоҳ кунен духтаро инами қисми боло ҳамаш 1100 сомонӣ шидагай марҳамат нависен доставкатон мекунанд ё ки биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза 108 магазин иҷода чанд моделай аҳамиятен беҳад хушрӯай мана 1500 кам набуд ҳози то рӯзи панҷшанбе аксияи 1100 сомон размеро ҳамаш ҳастай доставка ҳамаи ҷо доранд духтаро ҳам дохили Тоҷикистон ва ҳам шаҳрҳои Русия. халатакои фасон омадай духтаро нигоҳ кунен халатои хушрӯе омадай ки марҳамат нархошон акция рафтестай пеш чанд сум буди ҳози акция кардагия
550 буда, ина ҳози акция кардиян 400 сомон. Марамад ина кас седа дар корай ҳатман биёен бозори Корвон тарафи Пажарка байни 2-3 дарвоза. Дига глошам астан нишонтен 108 магазин. Доставка ҳамаи ҷо доранд, ҳам дохили Тоҷикистон ва ҳам ҳамаи шаҳрҳои Русияда. Вай ёра бинен хушрувай духтаро марҳамат ина гулдуракш аст, инаи моделиш ҳаст. Баъд модел пуштагиам беҳад модели хушрувай. Хулас нархошон духтаро беҳтарин штагиай. Метавонен биёен айпеш бинен, метавонед нависен доставкатон кунанд. Беҳтарин модело бо нархҳои дастрас ҳатман омада тамошо кунед.